Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фуруши дорем аз шаҳру ноҳияи кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то хира тамошо кун, дастгирии моро фаромуш накун ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, ракамои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якам мошини фуруши масай Hunday саната соли барориш 2002 сол дар кузуфи седан, ранг бошад сафед. Абъём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. Мошин гуфта айочот бировардагиай фавран фурӯхта мешавад, кам тарак кор дора, расхо дора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва нархша бошад гуфтасе бародар 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 91000 рубл бародаро. Харидори аниқ бошад гуфта марҳамат бо арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо бошад пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фуруши муассай ВАЗ 2110 соли барориш 2004 сол дар кузуфи седан, ранг бошад серебристи, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка механика. Мошин гуфта 100%, балонош навай, акклиматоршам навай, салонош кожни, задни камера дора, сентр замок дарош, электропакет резоша гуфта документош будштагай, 8 литрда 100 км мегарда, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бухтар қарор дора бародаро ва нархша бошад гуфтасе 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 110000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо бошад пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм. Hunday фуруши дорем соли барориш 1997 дар кузуфи седан, ранг бошад сафед, абъём мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудии несай срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Фархор ва нархша бошад гуфтасай бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 97000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай савдо мешавад дар пеши мошин. барои маълумоти бештар бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фуруши муассай бародаро Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи хетчбек, ранг бошад серебристи, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтаринай, ягон дард камбудӣ надорад гуфтай краскаи раднои хишай срочна сум дар курай мефурӯшем. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора бародаро ва нархша бошад гуфтасай 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 150000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо савдо мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фуруши муассай Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, газ бензин кор мекунад, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, 8 моҳи дига тонировка дора, нав мотор кардагӣ, краскаш созай срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дора бародаро ва нархша бошад гуфтасай 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 156000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо бошад марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар дӯстон рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фуруши муассай Opel Astra G соли барориш 1999 дар кузуфи седан, ранг бошад сабз, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб ва нархша бошад гуфтасай бародар 31000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 200000 рубл. харидори конкрет набошад гуфта арзон мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фуруши маҳсаи ваз 21099 соли барориш 2002 сол дар кузофи седан ранг бошад серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газу бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш 4 баллони нав дора мотори приора задагай пол оборотай коробкаш камтар айб дора якм скорост гуфтай мепартояд тамом дига ҳамаш 100% срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 8000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 52000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ҳаштум мошини фуруши маҳсаи Toyota RAV4 соли барориш 1996 дар кузофи кроссовер ранг бошад сабз объем мотор бошад 2.0 сӯзишворӣ бошад бензини холи коробка автомат мошин тоза ягон пусидагӣ надорад гуфтай акклиматор баллонош навай мошини шаҳрай фақат бензин мерезӣ ҳай мекунӣ камбудӣ нестай срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 234000 рубл харидори аниқ боша гуфтай мархамат занг занед барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ нҳум мошини фуруши маҳсаи BMW 3 Series S соли барориш 1994 дар кузофи седан ранг бошад серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад бензини холияй коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мотор 100% хадавоиш ҳам 100% мека кузов пломба задагӣ пусидагӣ нест 4 электропакет дора 4 баллони нав дора пилус запаскарам дора ягон дард надора гуфтай харидори аниқ боша гуфтай устода қатӣ биёр проверкаш кун срочно фурӯхта мешава сум дар кура айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 21000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 136000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзон мешава марҳамат барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо даҳум мошини фуруши маҳсаи Volsfagen Golf бародаро соли барориш 1999 дар кузофи хетчбек ранг бошад серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газу бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора срочно сум дар курай мефурӯшем айни ҳол мошин дар шаҳри ҳисор қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 182000 рубл харидори конкрет набоша гуфтай бо арзонам мекунем барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед 11 мошини фуруши маҳсаи Nissan cefro соли барориш 1995 дар кузофи седан объем мотор бошад 2.0 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора камбудӣ нест срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 130000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомила дора савдо мешавад дар пеши мошин барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед 12 мошини фуруши маҳсаи Daewoo Lacetti соли барориш 2005 сол дар кузофи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин коробка автомат мошина гуфтай моторшон нав кардагем верхни чарс Opel коробка созай ҳуҷҷатош яксола ҳастай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 163000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мекунем алишам мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед 13 мошини фуруши маҳсаи Opel Astra F соли барориш 1998 дар кузофи хетчбек ранг боша сабз мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин коробка механика мошина гуфтай срочно пул дар курай мошин тонировка документ надора кондитсионер электропакет центр замок дора 4 баллони нав дора хадавой губка ҳамаш кадагиай чашкош варид надора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 215000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед
و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان‌های ما به انجام میرسه. رحمت که نوارد تا آخر تماشا کردین. زنده و سربلند باشین. دوستان دستگیری ما رو فراموش نکنین. ما هر روز اعلان‌های نو به نام ماشین‌های فروشی داریم. تا نوار آینده خودتون احتیاط کنین در هر کی جای باشین. خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد. خیر برادران.